салом ва бози абригар саломи гарму ҷӯшон ба кулли шунавандагон, дӯстдорон ва бинандагони азизу муҳтараму гиромии мо. дӯстони азиз, мо қарор дорем дар мавҷи Тироз 167 FM. аниқтараш манзарат мехоҳам, мо қарор дорем дар мавҷи 167 FM радиои ҷавонӣ ва инчунин шумо моро дида истодед аз шабакаҳои Facebook ва аз YouTube. дӯстони азиз, моро ҳамеша пайгирӣ кунед ва чун ҳамешагӣ барномаи мустақими радио лайф, яъне радио миксро мо кушода гуфта эълон мекунем. бо шумо ҳастам ман, рови барнома Карим Юлдашев ва инҷо беҳтарин диҷей, беҳтарин коргардони мо Хусравҷон. ва дӯстони азиз, чун ёдрас мешавем барномаи радио микс, яъне радио лайф ҳамеша баҳри болида хотири шумо таҳия ва пахш мегардад. мо гуфта гузарам, яъне мо дар пахши мустақим қарор дорем ва шумо метавонед моро пайгирӣ карда бошед. дӯстони азизу арҷманд, метавонед дар медиапортали мо tiroz.org дар он ҷо дохил шавед. инчунин моро дар Facebook дар медиапортали радиои Тироз, яъне Тироз, моро пайгирӣ кунед. ва дӯстони азиз, айни ҳол барномаро кушода гуфта эълон мекунем ва биёед барномаро бо як таронаи дилкаш, бо як таронаи ҷаззоб кушода гуфта эълон мекунем. рафтем таронаи ҷаззоб баҳри болида хотири шумо. لبش مثل رنگی انار است لگو با هم سوی درای کمرو لگو تو کمرو های کمرو انورا بیو تو که دل تا دادی و ما ببردی زندگانی تا کردی مشکل با خلق شکستن در کمرو نشستن فکری تو دوی مرسو و نگاه کن با ریسو های چه جورم مالانی همش بشواهانی انورا پیدا کنیم تو نرم بدستی خوری های چه جورم مالانی همش بشواهانی انورا پیدا کنیم تو نرم بدستی خوری ای در ای کمرو انورا آوردیم از قول و هم وعده خوب برنگردیم نازنین کمرو جان تگردیم در عاشقی یگان بار بد نکردیم تنها خیلی تنهایم من مثل تنها مثل خسته از غم ها روی دنیا من اسیر غم هایم فردا روزی خوبایم نگردی خسته تو بایم مثل دریا من توی تو میایم من مثل تو تنها مثل خسته از غم ها هستی امیدی فردایم ای در ای کمرو از قول و هم وعده خوب
бинандагони азизи мо, шунавандагони гироми қадр, барномаи мо идома дорад. Инҷо принсесса Фозилзода менависанд: ассалому алайкум, ба барнома хуш омадед. Хуш омадед ва ногуфта намонад. Аллакай чандин барнома аст ки инҷо принсесса Фозилзода ва як нафари дигар Хадича аз Душанбешаҳр ба мо менависанд ва саломи худро ҳамеша дар барнома ирсол мекунанд. мо саломи гарму ҷӯшон мегӯем ба шумо. ва инҷо Абдурауф мегӯянд: чӣ гап, барнома сар шуд магар? Бале, барнома сар шуд, моро пайгирӣ кунед ва инчунин шумо метавонед аз мо таронаҳоро дархост карда бошед ва инчунин метавонед дар чат ворид шавед дар сомонаи cw.tiron.org. дар он ҷо метавонед дохил шавед ва аз чат истифода баред. ва дар ин ҷо боз Абдурауф мегӯянд: тарона беҳтарин буд, ташаккур. Ба шумо низ ташаккур. ва дӯстони азиз, моро чун ҳамешагӣ пайгирӣ кунед ва барои шумо ман як маълумотҳои ҷолибро пеш меорам. ин ҳам бошад, биёед мефаҳмем ки дар санаи 14 сентябр кадом ҳодисаву воқеаҳо рух додааст. ва ин ҳам бошад, бубинед, 14 сентябри соли 2009 дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ маросими кушодашавии филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Ломоносов баргузор гардида буд. Хеле аҷиб. ва медонед, 11 сол пеш 14 сентябри соли 2010 дар маҷмӯаи давлатии Кохи Ваҳдат машварати навбатии роҳбарони роҳи оҳани кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва Балтия доир шуд. ва медонед, боз як аҷибаш ин аст ки 14 сентябри 2017 Париж ва Лос-Анҷелес расман пойтахтҳои бозиҳои Олимпии 2024 ва 2028-ро эълон карданд. ва боз чунин гуфтушуниёфтаҳо меравад ки агар шумо хабарҳоро пайгирӣ карда бошед, оиди баргузории бозиҳои Олимпии 2024 дар Лос-Анҷелес шояд ба таъхир гузошта шавад ё ки дигар шаҳр интихоб шавад. ин ҳам як факти ҷолиб нест, ҳоло факти дақиқ нест, аммо чунин хабарҳо ҳам баромада буд. ва медонед, 210 сол пеш 14 сентябри соли 1811 дар Прусия сохти феодалӣ бекор карда шуд, яъне онҳо боз ба давраҳои нав гузаштанд. ва дӯстони азиз, медонед, мо барои болидахотири шумо кӯшиш мекунем, ғайрат мекунем ва фақат кӯшишу ба харҷ медиҳем ки то таби шумо болида гардад. инҷо медонед, Назира Муҳиддинова менависанд: ассалому алайкум, ман ба барнома ҳозир ворид шудам, яъне ҳозир пайваст шудан. ин нафар моро аз фейсбук дида истодаанд. Назира Муҳиддинова. Абдурауф Қодиров мегӯяд ки боварим наомада истодааст, ҳам шунида ҳам дида мешавад. Бале, анакнун шумо минбаъд моро ҳам мешунавед ва ҳам мебинед. хуб, дар ин ҷо принсесса Фозилзода менависанд: як таронаи шух монед, бо ҳам рақс кунем аҳли гурӯҳ. ва ҳатман як таронаи шух баҳри шумо пешкаш мегардад. хуб дӯстони азиз, маълумотҳоро гӯш кардем. биёед анакнун як суруди шухро аз коргардон аз диҷей хоҳиш мекунем, мегузоранд, бо ҳам рақс мекунем. рафтем. Радио Микс идома дорад. бинандагони азиз, биёед бо ҳам мерақсем. 1 2 3 4 рафтем. дӯстони азизу, арҷманд зери чунин садои мусиқӣ бо ҳам рақс кардем ва медонед, вақти он расидааст ки шумо аз маълумотҳои ҷолиб, яъне оё медонед далелҳои ҷолиб ошно шавед. ва дӯстони азиз, ман шуморо ошно месӯзам. бо диққат бошед. хуб, аз як дарахт тақрибан 160 000 қалам сохта мешавад. аҷиб аст. фил нисбатан бо забони наҳанги кабуд вазни камтар дорад. оҳо, яъне фил аз забони наҳанг вазни кам доштааст, яъне забони наҳанг аз фил чандин маротиба калон будааст. шумо асал истеъмол кардед? асал, яъне бидонед ки асал чӣ қадар ҳам наистад маззаи худро гум намекунад. ин факти ҷолибу дақиқу саҳеҳ ва санҷида шуданаст. хуб, бо меравем. шумо калимаи окро истифода мебаред, яъне окей, ок. ана бубинед, ок аз ҳама машҳуртарин сухан дар дунё будааст. пас бигӯед, айни ҳол шумо моро дида истодаед ё гӯш карда истодаед? ок. гӯш мекунед? ок. яъне ок ин аз ҳама беҳтарин машҳуртарин сухан дар дунё. окей, ок. боз меравем. Голландия ягона давлатест ки сагҳои бесоҳиб надорад.
аҳа, ҳамин тавр ҳам мешавад? Бале, мешавад. Дар Голландия шумо агар сафар кунед ва агар дар Голландия бошед, гувоҳи он мегардед ки дар кӯча ягон саги бесоҳиб ё ки бегона ё ин ки сагҳои дайду мегӯянд вуҷуд надорад. Ҳама сагҳо соҳиби худро доранд ва дар он ҷо зотҳои гуногуни сагҳо ҳастанд ки яке аз онҳо хаски мебошад. Хуб, лексия. Ман фикр мекунам он нафароне ки моро дида истоданд, гӯш карда истодаанд, аллакай чандин нафарашон дар донишгоҳҳо таҳсил карданд, дар синфхонаҳои лексионӣ ҳам буданд. Ва бигӯед, лексика ба шумо писанд аст? Ман ба шумо мегӯям, бо диққат бошед. Лексия аз ҳама дарозтарин 50 соат давом ёфтааст. Анакнун бигӯед ки шумо тоқат мекардед. Аз ҳама дарозтарин лексия 50 соат давом ёфта будааст. ва дӯстони азиз, хуб, аз бехобӣ одам тезтар мемурад нисбат аз гушнагӣ. Агар инсон 10 рӯз ё 20 рӯз хуб наравад, лекин 10 рӯз ё 20 рӯз гушна мегардад, бубинед ки бехобӣ яъне энергияи зиёдро сарф мекардааст. ва ҳолати комаро ба фикрам ҳама медонад. Мо догӯи он мешавем ки ягон каси мо ягон таи мо ба кома нафароем. Аммо бубинед, аз ҳама комаи дарозтарин дар ҷаҳон 19 сол давом карда будааст. Агар худаш 35 сола бошад, 19 сол команда, бубинед ки чӣ қадар умр дар кома мегузарад. ва дӯстони азиз, охирин факти ҷолиб. Блес Паскал, олими фаронсавӣ, соли 1639 калкуляторро ихтироъ карда буд. Анакнун калкуляторро таърихашро бифаҳмед ки соли 1639 ихтироъ шудааст. ва ман фикр мекунам ки шумо айни ҳол каме гушна шудед, шояд каме хӯрок хӯрданро мехоҳед ва медонед, шумо, ман фикр мекунам, ба ходдог меравед. ва факти охирин аз ходдог, ҳар сол ходдог 13 нафар, ин факти каме дилгиркунанда аст. Яъне ҳар сол аз истеъмоли ходдог 13 нафар мефафтидааст. ва бидонед ки истеъмол кардани фастфудҳо ба саломатии инсон чӣ қадар зарар дорад. ва ин ҳам хӯрокҳои нимтайёр аст, лекин тезтайёр. ва дар таркиби он майонез аст, майонез ва ана ҳамин гуна омехтаҳо ба саломатии инсон, асосан ба ана ҳамин қисмҳои дохили инсон зарари калон дорад. Пас моро бишнавед, мо таби шуморо болида мекунем, дилгир мабошед. Хуб, шумо ходдог бихӯред, дигар таомҳои тезтайёрро хӯред, аммо кам ва ба меъёраш. Рафтем, тарони навбатӣ болида хотири шумо садо медиҳад. شب روز دارم یادی تو رو من زیبا روز باشی دویم همراهم دستت به دستم میرخشی تو چون نختر ساعت به دستم بزنه چون دلی من بیا به نزدی من شبو تو رو نمیمانم تنها تو از من از تو تنها نمگو بیا به نزدی من شبو تو رو نمیمانم تنها تو از من از تو تنها نمگو بیرقص همراهم بیرقص همراهم من بیرقص همراهم بیرقص همراهم من بیرقص من baby بیرقص oh no بیرقص my baby باشی با من عالم با هر رنگ و رنگ تو رو نخواهم من هیچگاه از دست دادن درمان ندیرم تو هستی این رو دونم بگذار بگویم که ما шунавандагони азиз, дар ин ҷо Хадича менависанд. Салом Бахуҷанд. Ассалому алайкум Хадича. Принсесса Фозилзода менависанд. Маълумотҳои ҷолиб гуфтед, ташаккур. Саломат бошед. Мо танҳо барои шумо ба пахши мустақим мебароем, ба эфир мебароем ва танҳо барои болидахотири шумо. Ва дар ин ҷо Зарин Абдуллоева менависанд ба шумо барори кор, таронаҳо зӯрку. Ин ҳам барои шумо. Рафтем, моро гӯш кунед.
بیرقص همراه من بیرقص بیرقص همراهم بیرقص بیرقص همراه من بیرقص بیرقص من بیبی بیرقص بیرقص همراه من بیرقص بیرقص من بیبی من بیبی هر قدر عشق برایت رزون است به تو این حیات به معناست هر یک نفس به تو باز مشکل است آزار آمده ای نگاه بیرقص بیرقص من بیبی بیرقص بیرقص همراه من بیرقص بیرقص من بیبی من بیبی بیرقص بیرقص من بیبی بیرقص بیرقص همراه من بیرقص بیرقص من بیبی من بیبی رادیو میکس дӯстони аз арҷманди мо барномаи мо идома дорад. он нафароне ки дар хӯрокхӯрӣ машғул буданд ба онҳо иштиёи соф мегӯем ва медонед бинӣ яке аз узвҳое аст ки инсонро ба ҳар гуна бӯй яъне ҳар гуна ҳиссиёт ҷалб мекунад ва бинии одам метавонад то 50,000 бӯйро хотир нигоҳ дорад, яъне бинии одам метавонад то 50,000 бӯйро дар хотираш нигаҳ дорад ва ин бубинед ки чӣ қадар бузургии инсонро зираку доногии инсонро ақли расои инсонро нишон медиҳад. занбур ҳеҷ вақт хоб намеравад. ана ин дар хизмати мо аст. занбур ҳамеша аз пайи асал аст, аз пайи дигар кор ва ӯ хоб рафта наметавонистад, яъне ӯ хоб намеравад. ва дӯстони азиз моро пайгирӣ кунед. мо кӯшиш мекунем барои шумо маълумотҳои ҷолибро дода бошем ва бубинед аллакай дарсам оғоз шуд, соли хунишам оғоз шуд ва донишҷӯён ҳар субҳ ба донишгоҳ мераванд ё баъд аз хӯроки нисфи рӯзӣ ба донишгоҳ мераванд дар баҳси дуюм ва онҳо ҳам албатта аз пайи навоварӣ, аз пайи илмҷӯӣ ҳастанд ва барои он нафароне ки вақти худро холӣ мегузаронанд мо маслиҳат медодем ба ҳар гуна омӯзиши касбҳо равед. агар шумо вақти илова дошта бошед ва вақти худро ҳамешагӣ дар як рӯз ақаллан дар 2 соат вақт ҷудо кунед дар китобхонаҳо вақти худро гузаронед, зеро ин ҳам барои савияи дониши шуморо зиёд кардан босам кӯмак мекунад. ва дӯстони азиз ман боз паёмакҳои дигарро қироат мекунам ва дар ин ҷо хуб азимҷон тошматов менависанд: ассалому алайкум, барнома ба гам нест, беҳтарин. акмал қодиров мегӯяд: ман бори аввал дар барнома ва барнома зур. ташаккур. умедҷон ҳайдаров: салом хуҷанд. ва алайкум бар саломи шумо. принсесса фозилзода менависанд: беҳтарин таронаҳоро интихоб карданд, ташаккур ба диҷей. ташаккур мегӯем. ва дӯстони азиз охирин паёмакро абдураҳим навиштанд: ассалому алайкум, ба шумо барори кор ако. ба шумо низ. ва дӯстони азиз чун шумо медонед барномаи мо аллакай поёни худро ёфта истодааст ва тӯли насо бо шумо будам ман Ровӣ Каримёлдашев ва коргардони мо Хусрав Ҷунбоқи. сарбаланд бошед, хонаобод бошед. мо кӯшиш мекунем, мо доимо кӯшиш ба харҷ мекунем ки то баҳри шумо бинандагони азиз, то баҳри шумо шунавандагони азиз каме ҳам бошад хотири шуморо болидаву табатонро шод гардонем. ва охирин суруд хотимабахши барномаи радио микс мешавад. ҳамеша моро пайгирӣ кунед. мо дар шабакаи ютуб қарор дорем, мо дар медиапортали тироз, дар фейсбук яъне қарор дорем. инчунин мо дар мавҷи 106.7 FM яъне 106.7 FM радиои ҷавонӣ. бо мо бошед. радио лайфи мо ба анҷом расид. мусиқиро гӯш мекунем. хайр, то барномаҳои дигар. радио микс. چشمی سیاه آن ناز نگاه دیل تشنهی آن حرف لبا نامی تو جانه ویردی زبانه دیل از خفا گشم مبتلا دایم وفا میخواهد برات آرامی جانه بیتو نتانه بیا عشقی مرا تو نما وفا بیا جانی
وفادارم دوست دارم بیا یک بیا گلدانه ای من بیا دو بیا یگانه ای من بیا سه بیا به خانه ای من وفادارم دوست دارم چشمی سیاه آن ناز نگاه دل تشنه‌ای آن حرف لبا نامی تو جانم وردی زبانم بیا عشقی مرا تو نما وفا بیا جانی خسته را تو بده دوا ای بهترینم یاری جانم دلگیرم به تو میمیرم بیا عشقی مرا تو نما وفا بیا جانی خسته را تو بده دوا ای بهترینم یاری جانم دلگیرم به تو میمیرم در چشمانم فقط میمانم عشقی تو با راحتی جانم ای بهترینم ای یاری جانم ای یاری جانم ای یاری جانم بیا عشقی مرا تو نما وفا بیا جانی خسته را تو بده دوا ای بهترینم یاری جانم دلگیرم به تو میمیرم بیا عشقی مرا تو نما وفا بیا جانی خسته را تو بده دوا ای بهترینم یاری جانم دلگیرم به تو میمیرم عاشقتم تو بیا